мавзӯи тухми парварӣ ва ояндаи он дар баррасии коршиноси барнома. аз дурагаҳо мо тухми гирён наметавонем. ба андеши шумо муваффақияти онҳо дар чӣ аст? чораҳои агротехникӣ риоя карда мешавад, сифати тухмӣ баланд мешавад. ана ҳамон помидорҳои бисёр бомаззаи очқалача куҷо шуданд? сифати тухмия ҳамон агротехникаи парвариши тухмия вайрон кардем. чунки бо хоҷагиҳои бо институтҳои муассисӣ ҳамкорӣ зист надорем мо. пахта бошад аз Туркия, инчунин аз ҷумҳурии халқии Чин ба мо ворид мегарданд. одат карданд ки ҳамешагӣ аз дастовард сухан кунанд ва аз камбудӣ камтар сухан мекунанд. бисёртар ҳаминҳои истифода бурда ҳосилоки баланд гирифтааст. боду ҳаво номусоид ояд, ҳатто тухмии бо сифат ҳам зери хок нобуд шуда меравад. помидор солҳои охир мо нашудосиянд. якта шапараки модина то 240 та тухм гузоштанаш мумкин аст. мақсади мо ҳам тавсиятим барои халқ 4 намуди картошка парвариш карда мешавад. соҳаи тухми парварӣ бисо доманадор аст ва мо дар ин барнома бештар дар масъалаҳои умумии ин мавзӯъ истода гузаштем.